клипҳо дар канали Китоби Ишқ. Ба канал обуна шуданро фаромӯш накунед. аз вақте рафти зиндагим бо дарду ғам шуд, рӯзу шабам ба мисли гур торику танг шуд. охир бо гуноҳи ту буд ҷудогиам мон, пеши ҳама дилам ҳамеша муттаҳам шуд. аз рафтанат ман рӯзу шаб ором надорам, шабҳо то рӯз аз дардиш ман хоб надорам. мехом фаромӯшат кунам аммо намеша, дигар ман бо ин танҳоӣ тоқат надорам. бе ту тоқат надорам, шабҳо ман интизорам. бе ту ин хона зиндон аст, чашмонам гирён аст. бе ту ман хорам, дард аст ҷудоӣ чӣ сахт аст. ҳаёт бе ту марг аст, оҳ ин чӣ сахт аст. беҳтарин суруду клипҳо дар канали Китоби Ишқ. Ба канал обуна шуданро фаромӯш накунед. ҳар гоҳе ки рӯи туро дар ёд орам, бо алам фарёд мезанад ин дили зорам. дарди ишқат ин диламро озурда кардааст. то кай бо ин дардҳои ту тоқат биёрам. ҳар шаб фақат бо фикри ту чашмамро пӯшам. гумон мекунам ки ҳастӣ ту дар оғӯшам. афсӯс ки ин ҳама будааст ту дар хаёлам. ба ғайр аз марг ҳеҷ чизе нест дар ақлу ҳушам. бе ту тоқат надорам, шабҳо ман интизорам. бе ту ин хона зиндон аст, чашмонам гирён